ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷи. Бардуру ва хӯрӯи азиз ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. дӯстони азиз, имрӯз чӣ хеле десен як навори пачкаи дига, навори мошинҳои фурӯшӣ мешавад. Бисёртар мошинҳои сабукравай ва скутери фурӯшӣ ҳам ҳастай, тракторои фурӯшӣ ҳам ҳастай. Хулосаи гап, бардуру беҳтарин видеои то охирша тамошо кунед ва касера мефора ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагиам. Форатон бардоаҷоно бидроен дар ӯ канал хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунед ва дар ин канале десем бардро мошинои арзон мешава. ҳамун як дона лайки бепла биҷихем бардоаҷоно ва чизе фурӯшӣ дошта бошен, инами рақамҳода танҳо дар ватсапаш бинависен. Рафтем. дӯстони азиз, эълона сар кардем. Дар видеои пешнаи аду бародар нависта буд ки мошинои молодёжни бисёртар монем. Ба ҳамин хотир бардорои як мошини фурӯши дига ва аз 21099 соли баромадаш 2004, судишвориш бензин, кузов сидан, ранги серебриси, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагия ки срочни мошина мефурӯшум, 7 моҳ тонировка дорад, документош будшидагиай, дига ҷош ҳамаш тенҷай, фақат ҳай мекунӣ мегарди, хадавоиш тупчай, мотораш звер будай. срочни пул дар кора гуфтагиай. қарор дорам мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 21000 сомонӣ мега. Арзон ҳам мекадай, алиш ҳам мекадай. касе конкретни харидорай занг бизанем бародару. хуб, дӯстони азиз, эълона давом метем. бо як бор дига даётон биёрам ки касера мефора хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагиам, бидроен як хабар бигирен ӯ канали дигарирам. хоб бардро бисёр дай вонекси гуфта буден, мисол арзонтар ака 23000 нева арзонтар гуфта буден. Ба ҳамин хотир бардрои на як дай вонекси дига соли баромадаш 1995 ай, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузов сидан, ранги сафед, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, касе харидор боша занг зана бо чақчақ мекунем. қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, нархша 9599 сомонӣ мега, бо арзон ҳам мешидай. бардор эълона давом метем. чӣ мошине ки дар корай дар комментария бинависен. агар ман арзонтар шавифтам, барои шуморо нам хел рекламаш мекунам бардро ва касе лайк мондагӣ нест, як дона лайки бепла биҷихена, подписатсия кунед дар канал. хоб бардорои мошини десен Toyota Corolla соли баромадаш 2001, сӯзишвориш танҳо бензини холӣ будай, кузов сидан, ранги сафед, объем мотораш 1.5 литр, 1.5 литр бардро, камрасход, коробка автомат будай. сои мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, коробка кузов тозай, алиш арзон намешидай. хоб, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 34000 сомонӣ мега бардро, арзон намешидай. касе харидори аниқай, ина номрои телефонаш, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. ба хотири бардорое ки дар видеои пешна нависта буданд мошинои молодёжни бонем, бардорои на як тай дига ва аз 2107 соли баромадаш 2002 гуфтагиай. сӯзишвориш танҳо бензин, кузов сидан, ранги сафед, объем моторша 0.6 литр гуфтагиай, коробка механикай. сои мошин гуфтагиай ки мошина кам краска мега, мисол краска талаб будай. хоб, дига ҷош созай 4 моҳ документ дора, мотораш пачкай ай 06 задагиай, срочни мефурӯшумша, срочни пулум дар кор шидагиай, ягон тикоам боша алиш мекунам гуфтагиай. аккумулятораш навай. мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 13000 сомонӣ мега, арзонам мекадай. ва бародарои азиз, эълонмона давом метем. мегзарем ба хундай саната будай, чӣ хеле десен соли баромадаш 1997 будай, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов сидан, рангаша зелёни гуфтагиай, бардаро рангаш зелёни хай гуфтагиай, объем мотораш 2 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, харидори конкретни бошен, занг бизанен, бо арзон мешидай. техасмотраш то 11 моҳи дигара будай. бардорои мошини десен қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, нархша 13000 сомонӣ мега. хундай санатай 97 сол, 13000 сомон бо арзонам мекадай. номрои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара занг бизанед. ва дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини фурӯши дига. ишам нархиш арзонтарай, Daewoo Lanosай, соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ кор мекадай, кузовша сидан гуфтагиай, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ҳуҷҷат доштай, газ бензин кор мекунад, хулосаи гап ҳама ҷош кор мекадай. бардро Lanosай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 14500 сомонӣ мега. Lanos 97 сол, 14500 сомонӣ. номрои телефонаш ҳастай, занг бизанем.
خب دوستانی عزیز اعلانمون دوام میتیم با یک بار دیگه دایوتون بیارم که کسی را میفره خانه فروشی تماشا کنم در کامنتر کانال دیمی خدمت زک ریپیت کردگیم یک خبر بگیرین. خب дайво ласетия соли баромадаш 2008 солои навтаршай судишвориш бензин газ кор мекунад кузов сидан ранги сафед объем моториш 1.8 литр коробка автомат будай сои мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора аккумулятораш навай 4 та баллони нав такси задагӣ нест мошин ягон аз стратеҷи ай соли 2000 боло боша автомат боша алишам мекунам болоиш мисол разинсаша чақчақ мекунем гуфтагие бардуро ами ласети қарор дора дар шаҳри душанбе нарша 40000 сомонӣ мегач хеле гуфтам алишам мешава арзонам мешидай номерои телефонаш ҳастай маълумоти бештар زنگ بزنین. و دوستانی عزیز اعلانمون دوام میتیم مگذاریم با یک ماشین فروشی دیگه ایشان نرخش ارزانه که چی ماشینی که نموندیسم در کامنتاریا بنویسین برادر جانم حرکت میکنم که ماشین گفته که شما را در نوارهای آینده پیشکش شما بکنم. خب دایو اسپیر وای کسی نمیدونه سالی برآمدش 1996 است سویشورش بنزین گاز کار میکنه کوزوف سیدان رنگ سربریسی ابیوم موتورشا 1.8 لیتر گفتگی است коробка механика است سوی ماشین گفتگی که ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره بردرو در شهر کانی بادام نرخ 12500 سومانی میگه ارزان هم بشیده علیشام نمره تلفنش هست زنگ بزنید. خب دوستانی عزیز اعلانمون دوام میتیم مگذاریم با یک ماشین فروشی دیگه بردرو چه خیلی دسین ماشینی دایو تیکوای سالی برآمدش 1996 گفتگی است سویشورش بنزین گاز کار میکرده کوزوفشا مینیون گفتگی بردرو رنگش زیلونی ابیوم موتورشا 1 لیتر بردرو موتورش کم расход 1 لیتر коробка механикай خب سوی ماشین گفتگی که ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره کسی خریدار باشه زنگ بزنین التماس بهوده زنگ نزنین گفتگی бардуро қарор дорад дар шаҳри исор нархша 8000 сомонӣ мега бо арзона мешида фақат одамои конкретни харидор да. дӯстони азиз мегзарем ба як скутери фурӯшӣ бардуро скутери фурӯшӣ будай 80 куба соли баромадаш 2010 соҳиби скутер гуфтагие ки скутерам китайския 80 куба права дар кор неста мешава ки бе права ҳайш кунӣ расходаш 100 километр да 2 литр бензин мехӯрдай аккумулятораш навай хоб мотораш нав будай ҳама ҷош созай маслашам нав будай полоборот заводид мешидай қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша 2800 сомонӣ мега 2800 сомон по арзон мешидай бардуро маълумоти бештара шумо метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед скутери арзона бихаред. бардуро ва хораи азиз эълона давом метем мегзарем ба як мошини фурӯшии дига бардуро чӣ хеле десен мошин аварини будай Opel Astra F соли баромадаш 1996 сӯишвориш бензин кор мекардай аварини чӣ хеле гуфтам кузов сидан рангаш кабуд объем мотораш 1.6 литр коробка механикай сои мошин гуфтагие ки сӯрошни мефурӯшемша як тарафаш задагӣ будай дига ҷош созай خب سوز کردن سوم ندارم برای همه میفروشم گفتگی التماس کسی خریدار باشین با زنگ بزنین بردار چه خیلی گفتم ماشین آورینیه خیلی سوم نداشته که ماشین سوز کنه قرار دارم ماشین در ناحیه یوان نرخش 19000 سامانی میگه بردارو سالش 96 19000 سامان با ارزان میکده نمره تلفنش هست کسی خریدار این زنگ بزنین. دوستانی عزیز навора давом метем касе ки тамошо кардесем бардуро як дона лайки бепла баҷихен. خب трактори фурӯшия бардуро MTZ 82 соҳиби трактор гуфтагие ки трактора нав айрасия овардагием балонош нав пачка ягон камбудӣ надоштаи соли баромадаш 2007 будай соҳиби ҳамин трактор гуфтагие ки касе харидори аниқ боша бо муомила мекунем мақсад ки бардуро миёем намхе пеш трактор да ба чақчақ мекардем гуфтагӣ ай дур мисол нарх намекунем миёем ай пеш гап мезанем қарор дора бардуро ҳамин трактор дар шаҳри хуҷанд нархша 150000 сомонӣ мега бо арзонам мешидай 150000 сомон бо арзон мешидай номерои телефонаш ҳастай касе харидори аниқ бошен занг бизанем бардуро бирен ай пеш трактора бибинен қатъи намяка савдо кунен. خب دوستانی عزیز ای بود نواری ماشینای فروشی امروزه کسی تا آخری ویدیو را تماشا کرد بردارو در کامنتر رقم 1 بنویسین من میفهمم که شما تا آخری ویدیو را قطعا تماشا کردین و بردارو اگر ویدیو معقول شده باشه هم یک دونه لایک به پلا بجخین همین ویدیو را در ایموتون پدلیت سکنین و چی ماشینی که نماندون بردارو چی ماشینی که نقش فهمیدن میخواد در کامنتر بنویسین من حرکت میکنم که در ویدیو آینده بمونم
ва бардро як чи дигар адаётон биёрам ки касера мефора ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам дар комментария мерем бардро якм комментарияда канали хонаҳои фурӯшӣ хидмат закрепит кардагиам бидроен видеоҳои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунен каседа интереснияй. Инам хеле буд бардро видеои имрӯза то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. Хай.